салом духтара костазе назен саломатиё хубай ина мувофиқи хоҳиши шумо боз ҳам материалҳои итальянка пешниҳод мешава паплинакои итальянкои фасони оригинал марамад глош ҳамаш евростилай ина каседа дар курай духтаро интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунан як либосуш 100 сомонай доставка идета болояй духтаро марҳамат агар хай якта гирен 120 метиана доставка мекунан яктара 120 сомон лекин дона бигир агар дута бигирен 100 сомони ҳисоб мекунан хулас тамошобинани азиз нигоҳ кунен či хе хушрӯай иглора бинен охе či хе фасонай итальянкои оригинале ки ина нигоҳ кунен сифаташ беҳтарин мана шута мепӯшен бовар кунен роҳатай роҳат хушрӯай мулоимай форамай танадабад нигоҳ кунен не иглшам гули хушрӯай платья да двойкача да боло пушта чизе ки хоҳен шумо метавонен ва ина гули фасон духтароира бинен метавонен интихоб кунен доставкатон мекунан ана баъд ана игилгили топовияй диден чихе хушрӯай расветкаша бинен духтаро фасонча марҳамат гилое ки ҳози пешниҳод шудестай аксияи калонкати ҳамаш пешниҳод шудагиай марҳамат метавонен интихоб кунен доставкатон мекунан рақамо ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунен касоне ки оптови мегиран оптовиш бо арзон мешава оптови аз 10 болояй духтаро расчетотона гирен ин агар оптови гирифтанӣ бошен марҳамат нависен доставкатон мекунан ана игили навая ана игили фасон игили қимати буд духтаро мана и туркия турецки навистагай ина марҳамат духтароира бинен чихе ғавсай хушрӯвай бо дар баробари ҳам ғавси хушрӯ буданаш духтаро ҳам ваяй чӣ мегӯям бароҳатай беҳад фасонаки сабукакай мана бинен чихе хушрӯ ина иглам ҳози ай дига цвеча нишон додум ку духтаро иш бо коричневичай уш дига цвет буд иш бо дигатарай мана марҳамат кадомеша мегирен ҳамаш гулои фасона ва иша бинен охи духтарако мана платья карданин двойкачои сабука ки тобистона карданин ё ки болопӯш ё ки киртапочаи тоҷикӣ ҳатман аз анамин интихоб кунен духтаро ҳама намудуш ҳама чида хушрӯ мебиёя и кам мондагая ира бинен комбахглакай тамошобино нигоҳ кунен чихе фасончае неки кам мондагай ду либос айса либос дига мондагай ина касе успед кард метавонен дархост кунен доставкатон мекунан чӣ тавре ки гуфтум доставка аз дута болояд духтарако марҳамат ҳозир як ду гилаки дигаш мондай баъд ба ҳамин навора ҷамъбаст мекунем духтаро боварӣ дору маҳқултон шид ина марҳамат ина гили необычный мекунам бисёриё ҳам рангаш дига хе боша фасон боша меган ҳам гилаш ки дигаро надошта бошанд ина гила нигоҳ кунен охе чихе хушрӯчае духтарако марҳамат беҳтарин вариант дар итальянко бо нархи дастрас ана гили охироншай духтаро нишон метим бинен интихоб кунен доставкатон мекунан оранҷиви гилак тамошобино топ шидагиай бисёр оранҷивира мегиран порсолам хушрӯ гирифта будан имсолам ҳама оранҷиви гирифтестай беҳад фасон či ипек či бархат či мисол итальянка či мариамгулак ҳама ҳози оранҷиви гирифтестай ина метавонен аз анамин аксияҳо шумоям истифода бурда аз анамин материалҳо интихоб кунен воқеъ саломат бошен хайр то наворҳои оянда